тамошо кардастен. Бисёр дид ки рӯзе ки ман брачкара рафтам қаблодиён овардем, шон4а ник шонча кардем, шонча набуда қаблодиён буданда. Мақсад чӣ гапҳо бисёр то бурдаста, ранги барон кард, ранги абдрози овард, ранги тари, ранги тари. В общем бисёр саволои непонятне ки чӣ баи хеле кард, чӣ баи хеле накард. Морам якчанд гап гуфтанӣ ҳастем, моидами тема шонча чанд гуфтанӣ ҳаст гапоша. Ну биёи хеле мекунем касе ки чӣ саволе ки дора оиди реп, оиди дигар дар тайми комментария бинависен. Пага соатои 12 рона мо ҷамъбаст мекунем. То 12 обеда ба вақти Тоҷикистон комментариётонро мо қабул мекунем. Ҳамашро ҷавоб мегардонем ва гапҳои худмона мегем пагада. Чӣ гуфти брачка? Пагада хай интизор шен то соати 12 пагара. Чӣ саволе ки дорен ҳама шумо интизорем саволотона ки ҳамаи саволои шумо дар раси нафсида ҷавоб дем то чӣ камонем. Кадоме чӣ хеле ки мехоҳад савол бута марҳамат савол гуфти гапо личния грубия сахта сабука мо саволи тражда дорем ва ногуфтанамона ки чӣ хеле ки мебинем мо аллакай студияра гирифтем. Рӯзай пай навигарем ва имрӯзам репи нави шонча меброя якм репш якм бор запис карданаш. Интизор шен ва иншолло ки ай пага бу репакои нав меброя темашаи ғарибия гу қатишон касаби шон қатишон ча гуфти гапо ва хотиррасон то мекунем бардаро одаме ки бениҳоят дастгириҳои сахт кард. Мо да асобина барои 100 000 да чӣ мегӯяд мегиря чӣ дора қагияку ютуб карочи мея гирифтанда. Аммо одам 93 000 чанд подписчик дора таи 100 омада кияк ва беяд дастгириҳое ки мо да кад ба мо мехоҳем ки хибар бигардонем ва инами круг. Аммо дядя мой добрый таджик метонем ки ҳамиҷо подроем подписаться кунем бачаҳо ҳамира 100 000 кунем ҳами дядярам бигирам чи не трагиша зинда ва сарбаланд бошем. Пага моро интизор шен ва гапчакои намон мо саволои шуморо интизор